тоҷикистон испанд набиёрен Россия. Набиёрен ва дар ҳамин Россиярам агар дар хонаҳотон испанд дошта бошен илтимос гирем барен партоен истифода набарен. Дар Россия ҳамин чиза ғайриқонунӣ эълон кардагианд. Кадом нафареро ки қабҳан ҳамин испанд дошта боша то испанд овардаиста боша тоҷикистон статьяш мезананд, ба ҷавобгариш мекашанд. То аз 3 то 5 сола сурок гирифтест. Яъне 2 моҳ пеш як бародари тоҷики худмон аз тоҷикистон мошин қати Россия омадааст. дай кадом бачаҳои тоҷики худмон зангш мезананд, меган омадани чизи қа испанд гир қатид биёр бечора ҳамун пайдари бозор 1 кило 2 кило испанд мехарад, дар мошинаш мемунам мегира мебиёр. гуфтию гапои хеле баҷоӣ не ҳамин рӯи рӯшод мондагӣ намедонистай бечора ки ин чиза дар территорияи Российская Федератсия ғайриқонунӣ эълон кардагианд ва баровард яъне маводҳои сахттаъсири статья мегирад. Одаме ки ҳамин чиза дохили Россия кунад. ин бечораро меқапанд дар границаи Челябинск мебаранд, маҳкамаш мекунанд. Я чанд рӯз пеш сари судуш буд 3 сол срокш додиянд. барои чӣ? барои я испанд. ба ҳамин илтимос бародарҷонои азиз, ҳуҷҷатакотона дуруст кунед, корҳои ғайриқонунӣ накунед. дар мулки Россия ки омаден сарактона хам кунед, кор кунед. бародарои азиз, беҳудагардӣ накунед, шабгардӣ накунед, кӯчагардӣ накунед. хоб падару модароро зиқ накунед, отаву очаҳотона зиқ накунед. сара хам кунед, кор кунед, пула ҷамъ кунед, занеро бе хона пеши зану фарзанду пеши ёру рафиқу дар Тоҷикистон гуфтию гапо хушу хурсандона зиндагӣ кунем. Ами сайте ки дар ҳаминҷа прикрепит карагем ласточка карго ай Корея мошинои люкс мегирам мебиёра ба давлати Россия ва давлатҳои СНГ. инчунин Тоҷикистони азизи худмонам дастафка дорам. нигоҳ кунем бародарои азиз, кадом нафарои донда ки мошинои ҳамин номер 1 люкси корейский дар кор боша, дар сайти ними додар медроен тамошо мекунен мошиноро як бори дига бо ҳар рӯз як видео мепартохарем. ҳамин мошинои чихелие ки мебиёранд ҳамин мошиноро видео карда пахтастиянд, тарзи оварданшонам видео мекунанд, мепартоянд. хоб мақсад одамои бовариянд, хеле ягон ҳилаву найранг нестай. иншаалло дар байн ба дили пур метонен дроен ҳамин додаро мошиноша хабар гирен, аввал маҳқул кунен. кадом мошинаш ки маҳқули дилтон шуд зангш занен, гапш занен, мошина харидорӣ кунен, нархо агар туғри гира. гуфтию ҳамин гапо мошини люкси корейский қати гарден. ина сайт мега рӯи себ да ҳамин хе нигоҳ мекунӣ, дар себ рӯи хита мебинӣ. мегум ҳамин бача сев фурӯхтеста боша ё оина. мега севои ванҷай. себи ванҷ аз ҳама себи бомаззатарин ва аз ҳама себи качествои баланд, яъне ҳамун зеботарин айда мисол раисхир меган бо савдогаро ҳам хеле себай. тоза ҳама ҷош тозаи озода. нархша мега оптум килоша 5 сомонӣ 10 сомонӣ мефурӯшум. кадоме коробка қати хара бисёр хара. имина ҳамин себе ки ҳамин фурӯхтесай дар бозоро килош 25 сомон 30 сомон 20 сомон ҳамин хелай. имина ҳамин себе ки ҳамин бача фурӯхтесай. себи ванҷ ҳа яке боша дар байни тамошобинои мо себхар дар ними рақамо занг зана. себо ҳамаш дар шаҳри ваҳдат овардагӣ, гуфтию гапо ҷамъ кардагиай дар ҳамун шаҳри ваҳдат хонашонда овара мондагиай ай ҳамунҷа фурӯхтесиянд. мошинам доранд, агар бисёр гирен бо мошин дам мезананд, гуфтию гапо мебаранд метиспорантонанд. себхӯрако, себдӯстдорако, савдогарое ки дар бозор чизои мевои элита мефурӯшен, занг занен ҳамин бародара себои элита дорад.